ассалому алайкум биандагони гиромии мухлисони футбол. Бо фарорасидани мавсими 34-уми футболи Тоҷикистон дар Лиги Олӣ мо барномаеро бо номи футбол бозии миллионҳо пешкаши шумо мегардонем. Албатта мақсад танҳо футболи Тоҷикистон нест, балки аз ҷараёни бозиҳои футболи ҷаҳон ҳам ба шумо хоҳем гуфт. То он замоне ки масъулони барномаи ҳарҳафтанаи 90 дақиқа дар истироҳат ҳастанд, шумо метавонед маълумотҳои дақиқро аз чемпионати Тоҷикистон дар барномаи мо дастрас кунед. Ба ҳамин тартиб бозиҳои даври якуми Лиги Олии чемпионати Тоҷикистон шоми дирӯз ҷамъбаст шуданд. қуръакашии бозиҳо соли дуввум аст ки дар даври аввал вохӯрии ду дастаи беҳтарини мамлакат Истиқлоли Душанбе ва Хуҷандро бо ҳам меорад. Тамошо мекунем. оғози мавсими нави футбол барои мухлисони футбол дар ҳақиқат иди ҳақиқӣ аст ва мо хуб медонем ки ҳамеша варзишгоҳҳо пур аз мухлисон аст, аммо шурӯи бозӣ ва имрӯз мухлисон кам ҳастанд ва чун мисли пешин Истиқлол фишорро ба дарвозаи дастаи Хуҷанд хеле зиёд кард. Дақиқаи шашум аст, як партоби Алишер Ҷалилов бисёр олӣ ба Манучер Ҷалилов ва инҷо Манучер баъди зарбаи дуввумаш тӯбро ворidi тӯри дарвоза мекунад. 1-0 Истиқлол ба сафи пеш мебурояд. Албатта голи тезтарин аст, чунки дақиқаи шашум то ин дам голҳои дигар чун набуданд. Як бори дигар мебинем дақиқаи дифоъ дар ҳақиқат инҷо иштибоҳ кард, ҳарчанд Алерҷон Баротов дарвозабони дастаи Хуҷанд ин зарбаро баргардонида буд. Хуб, қисми дуюми вохӯрӣ ҳам шурӯъ мешавад. Қисми дуюми вохӯрӣ аз пешинаш фарқият надошт. Инҷо футболбозои дастаи Хуҷанд ҳам ба ҳуҷум гузаштанд, бисёр лаҳзаҳои ҷолибро ба вуҷуд оварданд. Истиқлоли Душанбе ҳам ва инҷо бубинед бархӯрд бо дарвозабон Алерҷон Баротов, инҷо Манучер Ҷалилов буд ва ҳамчунин дар ин росто ки мо мебинем дастаи Истиқлол имсол аз легионерҳои хеле зиёд даст кашидааст ва ҳамагӣ 3 легионери нигериягӣ дорад ва як легионери эронӣ ки онҳо дар майдон буданд. Тяжелая игра была, потому что первая игра. Мы на сборах команда не чувствовала уровень сопротивления, потому что мы с командами играли на кубок, но они там полдубля играли, поэтому плюс нагрузки переваривают еще. ба фикри ман хеле бозии хуб шуд ва бозингарои дастаи Хуҷанд дастаи худам бозии хеле хуб нишон доданд, лекин он ба хатогие ки роҳ додем дар қисми аввал ҳамон як голи задаи Истиқлол анҷоми бозиро ба ҳамин ҳисоб овард. дар даври аввал дастаҳои Равшани Кӯлоб ва Исаравшан ки сермухлистарин дастаҳои Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд, дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бо ҳам қувоз буданд. дар натиҷа дар мавсими нави футболи мамлакат аввалин мусовӣ ба қайд гирифта шуд. На танҳо аввалин мусовӣ, балки аввалин корти сурхро ҳам дар ин вохӯрӣ мо дидем. Аз рӯи тавсия ва қарори Лигаи миллии футболи Тоҷикистон то омода шудани варзишгоҳҳо ё ба қавле дамидани сабзаҳои майдонҳои футбол, дастаҳои Лигаи Олӣ бозиҳои худро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бигузаронанд. Равшани Кӯлоб бо сармураббии руси худ Дмитрий Черешев ба ин бозӣ омад ва маҳз Дмитрий Черешев 3 нафар бозигарони легионери украинӣ ва ҳамчунин 1 нафар аз Нигер ва 1 нафари дигар аз Ганаyu Камерун ба ҳайати даста шомил кард ва инҷо бозии дастаи Равшан зуд бо ҳуҷумҳо шурӯъ шуданд. Дар оғози бозӣ онҳо дар ҳақиқат ба бартарии комил сазовор буданд. Бубинед ҳоло гузориши бахтовари Хуршед, имрӯз як бозигаре ки бисёр ҳам хуб фаъолият дошт. Инҷо дар мавриди аввал ӯ метавонист тӯбро ба самар расонад, аммо Шаҳзод Шамсиддинов дарвозабони o'zbekistonии дастаи Исаравшан пеши роҳи ӯро гирифт, аммо партоби дуюме ки ӯ анҷом дод бо гол ҷамъбаст шуд ва инҷо бозигари нигериягӣ ҳамлагар Олаулава Аянвале ҳисобро дар дақиқаи 15-ум боз кард. ҳоло боз як бори дигар бубинед тартиби ҷойгӯшавии бозигарони дастаи Равшани Кӯлоб ва партоби бахтовари Хуршед бисёр ҳам олӣ буд. баъди ин футболбозони дастаи Исаравшан ба худ омаданд. Шӯҳрат Шамсиев ҳам дар ҳайати ин даста танҳо легионерҳоро аз O'zbekiston даъват кардааст. Инҷо 7 нафар o'zbekistoниҳо ҳастанд ва маҳз дар ҳоле ки инҷо як ҳолати ногувор буд дар вақти ҳуҷуми футболбозони дастаи Исаравшан ва инҷо довар хатогиро дар иҷрои Евгений Гритсенко дид. ҳоло як бори дигар бубинед, инҷо
بیرون از میدان بازی کرد با دستش و سیاد زین‌الدینوف بعد دیدن ویدیو دوور امسال وار در بازی‌های چمپیونات تاجیکستان جاری است و اینجا بعد همین حالت رو دیدن یوگنی گریسینکو رو از میدان راند با کارت سرخ مستقیم و این با اون آورد که سرمربی دست بازیگرا رو عوض نمود و با میدان محمد ربی رحمت الله دروازه‌بان با میدان اومد و او در نتیجه بوبویف شریدین رو عوض کرد و حالا اینجا بعدی کارت سرخ گرفتن ضربه جریمه‌ای هم تعیین می‌شود. بله برای رفشان بسیار هم دشوار است زیرا دروازه‌بان بهترین است و اینجا سوراب بردیم ازبکستانی با ضربه نیوید قطع اولیش حساب رو برابر میکند. دقیقه 35 است و حساب 1-1 ببینید اینجا این ضربه خوب رو و هرچند اینجا هم توانست که محمد ربیع رحمت الله این توپ رو برسد ولی توپ وارد توری دروازه گردید. بسیار حالت اولی برای فوتبال بازی دسته محض استرافشان بود. با همین ترتیب حساب برابر شد. دسته ها باز امکانات های دیگری گلزنی هم داشتند اما حساب 1-1 در همین پایه با پایان رسید و دسته ها با یک امتیازی با بازی دومی خود می روند. Ну, хотелось бы, конечно, выиграть. Естественно, создали столько много моментов около ворот соперника. Надо использовать свои шансы, использовать свои моменты, которые мы создаем, которые мы тренируем на протяжении всего времени. Ребята сегодня даже в девятером показали характер, показали зубы. И во втором тайме практически у соперника ничего не было. В первом тайме, если были какие-то вот... Единственная наша погрешность, это вот две грубые ошибки. И причем самое интересное, что у обоих вратарей. Первый вратарь это получил красную карточку, а второй такую пенку запустил. Вот это нужно исправлять, это нужно улучшать наши эти качества. А так мы, в принципе, не дали сопернику ничего сделать, создали много моментов, еще раз повторюсь. Поэтому все такая боевая ничья, но в концовке уже нам не хватило скамейки, где могли мы провести определенные замены. И усилить игру, можно так правильно сказать. В данный момент у нас сейчас в обойме очень маленькое количество игроков. Игра тяжелая, все равно первая игра это всегда тяжело. Первый тайм вроде и они могли забить, и мы могли забить. А во втором тайме уже моментов два разных тайма было. Во втором тайме моментов уже почти не было. Ребята играли все это. Ну, мои ребята уже установку выполнили, все. Спасибо ребятам за ничеечку. اولین بازی سرگل مفصومی نو در بازی بین دسته‌های وحش بختر و همچنین اسقاط شهر خوجند در چمپیونات 34 مملکت به خرج گرفته شد. با وحش موفق شد که با دروازه اسقاط 3 گل زده از دروازه‌اش 1 گل گیرد. در این بازی همچنین اسقاط ضربه پنالتی رو به ثمر نرسونید. تماشا میکنیم. دسته‌های اسقاط و وحش با هم برابرند. 3 غلبگی در اختیارشون دارد. در برابری هم با حال فوتبال‌بازی دسته اسقاط در اولین لحظه‌های بازی با فشار رو آوردند و توانستند که مجبور کنند که اینجا بازیگرانی در خط دفاع اشتباه کنند. ضربه پنالتی تعیین شد و تا می‌بینیم سنجر رخسیبویف لگنری ازبکستانی دسته اسقاط که با او باوری کردند ضربه پنالتی رو توپ رو به ثمر رسانیدن نتوانست. اگر این گل رو رخسیبویف به ثمر میرسونید شاید در بازی تغییرات به وجود می اومد ولی فوتبال بازی دسته وحش و بازی برگشتند. سیداتلا اسماعیلوف در دقیقه 18 حساب رو باز کرد. اینجا گزارش طاهرجان تقوی‌زاده ببینید سزاوار تعریف و توصیف است. بسیار یک پرتابی عالی انجام داد و عزت‌الله ترسونوف دروازه‌بان دسته اسقاط در این حالت لال ماند و گل دومی دسته وحش هم دیر نپایید و باز یک هجوم دیگر باز یک حرکتی عالی از جانب بازیگران این دسته و نوردین امرقلوف عضو دسته منتخب تاجیکستان در دقیقه 34 حساب رو 2-0 کرد. دیمیترو بیلونوگ از اوکراین اینجا خیلی خوب بازی می‌کرد. حالا همین دیمیتری است که حالا ما اینجا می‌بینیم دیمیترو و بعدی آنکه او دروازه‌بان رو فریفت بعداً نوردین امرقلوف
ба комёбӣ расид. ҳоло нимаи дуюми ин бозӣ аст ва футболбозони дастаи эсхата ба ҳуҷум мегузаранд. Инҷо Ҳамидулло Абдулҳамидов зарба мезанад, туп ба дасти муҳофизатгар бармехӯрад ва баъд худи Ҳамидулло Абдулҳамидов легионери ӯзбекистонӣ бо зарбаи сахт дар дақиқаи дуюми вақти иловашуда ба қисми аввал ҳисобро 2-1 мекунад. Бозигарони дастаи боз Вахш, боз ҳуҷум, боз Дмитро Билонок боз ду нафарро мегузарад ва голи сеюми дастаи Вахшро ба самар мерасонад. ин бозингар аллакай худро хуб нишон дод, ҳам муаллифи голи дуюм буд, боз худаш ҳам голро ба самар расонид. Чемпионати Тоҷикистон аз ӯ хуб баҳра хоҳад бурд. дар натиҷа футболбозони дастаи Вахш се имтиёзи олиро дар муқобили ҳарифи сарсахти худ ба даст оварданд. хуб такрорҳоро шумо мебинед, ин такрорҳои зебое ҳастанд ки мо манзури шумо кардем. ғалабаи дастаи Вахш дар ин бозӣ баъди ҳамин ҳуҷумҳои пайдарпай гӯем ба вуҷуд омад. бозӣ камтар вазбин омад. Соперник бисёр тайёрии хуб дида буданд. Хай шукр мо соҳиби ғалаба шудем. Барои мо мана табрик мекунам хатои бозии хуб. ҳам соперникҳои хубонро табрик мекунам ба бозии хубшон. дар поли сунӣ боз кардем. асаби камака чӣ гӯям шумо пеналти 11 метр назадан ба бозӣ саҳл кард, ранги дигар гирифт. рақобатпазирии дастаҳоро дар мавсими ҷадид чӣ гуна арзёбӣ мекунед ҳамчун мураббӣ? ҳамчун мураббӣ хеле тағйири дида истодасем. камбудиҳо ҳаст. барои ҳамин камбудиҳо аз ин бозӣ анализ ки мебинему ҳамун хатогоҳӣ истифода мекунем. дастаи нави лиги олии чемпионати мамлакат Улбуки Восе қадами нахустини устувори худро дар муқобили Паншари Ҷалолиддини Балхӣ гузошта се имтиёзи имконпазирро ба сабаби дастовардҳояш гузошт. бозигари бо таҷрибаи Улбук Хайриддин Тӯрахонов ки солҳои зиёд дар Вахшу Паншар ҳам бозӣ кардааст, 2 гол зада ба ҷои аввали нишонзанҳои лиги олӣ баромад. дастаи Паншер ва Улбук ду дастае ки Улбук ҳам дар лиги олии чемпионати мамлакат пеш баромад карда буд. Паншер ҳам соли гузашта ҳам дар чемпионати мамлакат баромад карда, аммо на он қадар муваффақона, вале ба ҳар нав инҳо дар ҳоле вомехӯранд ки инҷо дастаи Паншер ба ҳайси фаворит, яъне таҷрибадору хуб номбар мешавад. ҳоло футболбозони ин даста бисёр як зарбаи олӣ дар ин ҷо иҷро мешавад, аммо тавре ки инҷо мебинем ин зарбаи задаи Фирдавс Алиназаров аст. қариб гол шуда буд, вале боз инҷо ҳуҷумҳои пайдарпаи бозигарони дастаи Паншер ба чашм мерасид. боз як ҳолат Парвиз Боқиохунов ӯ ҳам дар Вахш бозӣ мекард. ҳоло бубинед инҷо дар ҳайати дастаи Паншер ва як ҳолат дар ин ҷо рух дод ки дарвозабони дастаи Паншер мас Питер Саркодие аз Гана қоидаи бозиро вайрон кард ва довар ба дарвозаи дастаи Паншер зарбаи пеналти таъин кард. аввал Питер Саркодие бо корти зард муҷозот шуд ва зарбаро инҷо ҳоло Хайриддин Тӯрахонов мезанад. бисёр зарбаи олӣ. дақиқаи 77 1-0. Хайриддин Тӯрахонов дар ҷодаи футбол номдор ҳам ҳаст. мо бозиҳои ӯро хеле зиёд дидаем ва зарбаҳояшро дар ёдамо дорем ва инҷо тавре мебинем бо зарбаи хубаш ҳисобро боз кард ва боз як ҳолати дигар, бори дигар Хайриддин Тӯрахоновро бо дарвозабон рӯбарӯ мебаранд ва ӯ ин дафъа ҳам дар дақиқаи дуюми вақти иловашуда голи дуюмро ба самар мерасонад. 2-0 ва дастаи Улбук ба аввалин се имтиёз ноил мегардад. ин якум бозӣ буд, бозӣ мушкилтар буд, ҳам барои мо ҳам барои ҳариф мушкилтар буд. ана шумо ки ҳаматон шоҳид будед, амин пеналти ки ана дар футбол мегӯянд ки аз ки ҷое омад, мақсад ва моменте набуд ки пеналти шавад, не ки омад. камтар ана бахт тарафи мо чӣ накард, аз ҳамун ҳисоб
гол якум хай пеналти қариб 99% гол омад бачо камтар дилхаса ба ин нигоҳ накарда мо ба ҳуҷум рафтем ки хай голи дуюм чи 1-0 бойтем чи 2-0 ҳар душ се хол маҳрум мешем. дар бораи бозӣ гуфта мегам ки бозии аввал буд чихел ки шумо худ шоҳид будед як-ду фаҳмӣ камтар сустар буд ва ҳамин нигоҳ накарда камтар ҳолатҳои хуби голзанӣ истифода бурда натонистем. ба ҳама нигоҳ накарда хай ғалаба аст. мехостам бозингарои тима бо аввалин ғалабаи дар лигаи олӣ табрик кунам ва мехоҳем ки камбудиро бартараф карда дар бозии оянда як таври хуб дида бозии хуб нишон диҳем. байни бозингарои маҳаллӣ ва хориҷиҳо фаҳмиши хуб дорам, якдигарро хуб мефаҳманд. фикр мекунам ки дар бозӣ маълум шуд ки якдигар фаҳмӣ байни бозингарои хориҷӣ ва маҳаллӣ хуб аст. дар даври аввал клуби марказии варзиши артиш дар баробари дастаи ҳосилот ба пирӯзӣ ноил гардид ва бо натиҷаи 2-1 ин дастаро шикаст дод. сипоҳиён дар ҷараёни вохӯрӣ то дақиқаи сеюми вақти иловашуда ба бозӣ бо ҳисоби 2-0 дар сафи пеш буданд. аммо бозигари нави ҳосилот Фирдавс Чақалов ки имсол ба ҳайати ҳосилот гузашта аввалин бозии худро мегузаронад, голи нахустинашро ҳам ба нишон расонид. клуби марказии варзиши артиш сипоҳиён дар ҳақиқат дар чемпионати мамлакат солҳои охир хеле хуб бозӣ мекунанд ва имсол дар оғози мавсим ҳам дар бозии аввалашон бо дастаи пурзори ҳосилот қуввоз буданд. ҳосилот ҳам ҳайати худро дигар кард. амин субҳонӣ ба ҳайси сармураббӣ омад дар клуби марказии варзиши артиш бошад. Шамсиддин Қосимов капитани ин даста ҳоло бубинед футболбозони дастаи маъз клуби марказии варзиши артиш имкон доранд инҷо ки ҳисобро боз кунанд, вале бо душворӣ инҷо Иброҳим Исмоилов дарвозабони дастаи ҳосилот тӯбҳои ниҳоят душворро бармегардонад ва ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилот ҳам буд. инҷо мо ҳоло як зарбаро дидем аз ҷониби Ислом Зоиров. шарафи ҳосилотро ҳоло ҳимоя мекунад ва футболбозони дастаи клуби марказии варзиши артиш боз ҳолатҳои ниҳоят ҷиддӣ ба гол наздикро инҷо созмон медиҳанд ва ҳоло бибинед инҷо Абдулхалил Боронов бисёр зарбаи олӣ мезанад, вале аз назди дарвоза тӯб ба беруни майдон меравад. имрӯз Абдулхалил Боронов дар хатти ҳуҷум хеле хуб фаъолият дошт. ҳоло Шаҳбоз Ҳабибовро ҳам мебинем ки метавонист гол занад. қисми аввал бекушодани ҳисоб анҷом ёфт ва баробари оғоз шудани қисми дуюми вохӯрии футболбозони ҳосилот як ҳуҷум карданд, вале баъдан ҳуҷумҳои пайдарпай аз ҷониби клуби марказии варзиши артиш як ҳолати фавқулода олӣ аст ва тавре мебинем Иброҳим Исмоилов дарвозабон инҷо халал мерасонад, вале дар дақиқаи 57 Анани Чулиус аз Гана ҳисобро боз мекунад. дақиқаи 57 ҳоло бубинед инҷо гузариши хеле хуби бозигарони ин даста аст. Вайсиддин Сафаров инҷо партоби хеле хуби боз як зарбаи дигар аз ҷониби Анани Чулиус ва ин зарбае буд ки дарвозабон надид ва тӯб ворidi тури дарвоза гардид. ҳолати дигар барои футболбозони дастаи клуби марказии варзиш, агар онҳо ҳамаи ҳолатҳоро бо гол анҷом медоданд, мо мекунам ки инҷо ҳисоб ниҳоят бузург мешуд, вале ба ҳар нав футболбозони ин даста боз баъди 11 дақиқа як кӯшиши дигаре карданд ки онро бо гол ҷамъбаст кунанд. ҳоло боз ҳуҷуми клуби марказии варзиши артиш аз канори рост ва ин зарбае ки зада мешавад аз ҷониби Шаҳбоз Ҳабибов, ҳамлагари ин даста ки бибинед як моҳирона ҷасти зебое ҳам дошт, бисёр голи зебое ҳам зад. ҳисобро 2-0 мекунад. дақиқаи 68 бозӣ. баъд ин клуби марказии варзиши артиш каме имконият дод ки футболбозони дастаи ҳосилот ҳам бештар ба ҳуҷум раванд, вале тавре гуфтам агар ҳамаи ҳолатҳоро агар имрӯз клуби марказӣ ба иҷро мерасонид, бо гол ҷамъбаст мекард, инҷо бори дигар Шаҳбоз Ҳабибовро дидед чӣ гуна иштибоҳ кард ва ниҳоят футболбозони дастаи ҳосилот ҳам як гол заданд. ин Фирдавс Чақалов аст, муҳофизатгар, имсол шарафи дастаи ҳосилотро ҳимоя мекунад. аз дастаи Эсхата ба ин даста омад, дар Хуҷанд ҳам бозӣ кард
ва мас расиши ӯ як голи дигар овард ва ҳисоб 2-1 ба фоидаи дастаи клуби марказии варзиши артиш боқӣ монд ва бозӣ бо пирӯзӣ онҳо ҷамъбаст гардид. дар ин раванде ки мо тамринҳои худро бисёри бад хуб гузарондем ва ташаккур ба роҳбарони даста ки чунин шароитҳоро муҳайё карданд. Аз ин рӯ мо ҳам дар бобати бо ин ғалаба ҳамаро табрик кардем. қисми аввал ки қисми мураббиён аст, баъд аз қисми аввал мо бо онҳо ҳамсӯҳбат шудем, чӣ кор бояд карданашонро бо онҳо фаҳмондем. Қисми дуюм ба пуррагӣ аз вазифаи додаи мо баромаданд ва ба ғалаба ноил гаштем. Ташаккури зиёд ба бозингароне ки заҳмати онҳо дар майдон бисёртар аст. ба ҳамаи онҳо як бори дигар ташаккур мекунам. متاسفانه ما امروز اولین بازی شروع لیگ بازی خوبی نداشتیم با توجه که همه برنامه ها آنالیز ها کارا را کرده بودیم ولی متاسفانه اون چیزی که خواستیم نشد و بازی خوبی نبود. ببینید خب میتونه سببای زیادی داشته باشه اما از نظر فنی، از نظر بازیکن، از نظر کار، تمرین هیچ مشکلی ما نداشتیم. درسته ما در هفته آخر نتونستیم کامل تمرین کنیم بابت شرایط میدان و اینا، ولیکن این شرایط برای همه تیم‌ها بود. این هم میتونه تاثیر داشته باشه. اما در جریان بازی امروز برای من عجیب‌تر از باخت اینکه چرا تیم ما امروز خیلی بد بازی کرد. این برای من سواله، باید دنبال جوابش باشم بعد از بازی. متاسفانه همه بازیکن‌ها، چه اونهایی که بد فرستادیم چه اونهایی که ضعیف بودن، متاسفانه خیلی ضعیف عمل کردن. شاید این باخت برای ما در هفته اول بهتر بود که ما بچه مقدار بیدار بشن. даври аввали чемпионати мамлакат бо бозии барқчӣ ва регритадаз анҷом ёфт. ин бозӣ ҳам дар қатори рекордҳои лига шомил хоҳад шуд. сардовари бозӣ Рустам Нурматов 3 корти сурхро ба бозигарон раво дид ва аз майдон хориҷ кард. то кунун ёд надорам ки чунин миқдори кортиҳои сурх дар як бозӣ дар чемпионати Тоҷикистон нишон дода шуда бошанд. дастаи барқчӣ яке аз дастаҳое ҳаст ки ҷавонони Тоҷикистон ҳамчун дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин ҷо ширкат меварзиданд ва дар чемпионати Тоҷикистон ҳам маҳз ҷавонон дар ин даста ҳунарнамоӣ доштанд. ҳоло ҳам ҳастанд, аммо боз дар ҳайати ин даста легионерҳо аз Гана, аз Камерун пайдо шуданд ва ин даста аллакай 7 нафар легионер дорад. дар бозие ки бо дастаи регритадаз дошт, футболбозони ин даста нишон доданд ки дар хати дифоъ бисёр олӣ бозӣ мекунанд. дар хати ҳуҷум ҳам ҳоло футболбозони дастаи барқчӣ ки бо пирванаҳои зард ҳастанд, як ҳуҷуми хеле хуби худро инҷо созмон доданд, вале бахти онҳо омад накард дар имрӯз, чунки футболбозони дастаи регритадаз ки ҳоло инҷо имконияти 100% голзанӣ доштанд, онро барбод доданд ва баъдан дар ҳайати дастаи барқчӣ як табаддулоти дигаре рух дод ки ҳоло инҷо мо мебинем баъди пешпой мондан инҷо дар ин ҳолат Меҳрубон Ғафорзода пешпой монд, корти зард гирифт, вале баъди дидани лаҳзаҳои такрор довар дар имрӯз Рустам Нурматов ба хулоса омад ки ин ҳолатро бозбинӣ кунад ва баъдан омаду корти зардро лағв кард ва ба бозигари дастаи барқчӣ Меҳрубон Ғафорзода дар дақиқаи 22 корти сурх нишон дод. барқчӣ як нафар кам шуд, аммо ин ҳолат баъди он ки бартараф шуд, боз як ҳолати дигари ҳузнангез дастаи барқчиро инҷо интизор буд. футболбозони дастаи регартадаз ҳам бисёр кӯшиш зиёд карданд ки дар ин бозӣ ҳисобро кушоянд, аммо 10 нафара бозӣ мекарданд. бозигарони дастаи барқчӣ регартадаз бошад, дар хати пеш ҳеҷ кор карда наметавонист. ҳоло боз дақиқаи 63 аст, боз як ҳолати дигар, боз Рустам Нурматов сардовари ин вохӯрӣ қаҳрамони ин лаҳзаҳо аст ва Шерзод Раҷабов ки дар марказ ҳоло қоидаи бозиро вайрон карду мо мебинем. баъди бозбинии дигар боз як корти сурх дод ва футболбозони дастаи барқчӣ 9 нафара монданд. ба ин 9 нафара мондан футболбозони дастаи регритадаз ягон
خط دفاعی آنها رو شکست نتوانستند. حالا باز ببینید بله اینجا شیرزاد رجب هم میدان رو ترک میگوید و شاگردان طاهر مومینوف در این برابر یک اشتباه هم آنها صادر کردند و در دقیقه 65 دلیر ایمان‌نظرов هم میدان رو با کارت سرخ ترک کرد. یعنی دو نفر از دسته برچی و یک نفر از دسته رگریساداس با کارت سرخ مجازات شدند و این ننگین هم هست. در حقیقت ما ندیدیم که در یک بازی اینقدر کارت‌های سرخ بسیار باشند. به هر نوع بازی دوستان گرامی ادامه کرد و حالا کارت سرخ نشان داده می شود به بازیگری دسته رگریتاداس دلیر ایمان‌نظرов. بازی میبایست با این نتیجه انجام یابد، اما وقتی درودرازه که داور به اون زم کرد چنین حالتی را به وجود آورد که فوتبالبازان دسته رگریتاداس به هجوم‌های پای در پای گذاشتند. خوب حالتی یک نفر زیاد بودن خود را هم اینجا میخواستند نشان دهند و همینطور هم شد. اینجا دروازه‌بان دسته برچی کوای گودسون بسیار مهرانه بازی کرد، چندین ضربه ها رو برگرداند و اینجا از همه خطرناکترینش بود. حالا یک بار دیگر ببینید پرتاب نیویت اولی است و ضربه اولی از جانب بازیگری دسته رگریتاداس این سمندر قادیروف و تو وری دروازه نگردید. تا اون زمانه که درجه دسته رگریتاداس چند بازیگر عوض شدند و حالتی به وجود آمد که انا همین حالت با گل جنبش شد. این علاقه نگاه کنید دقیقه 97 8 دقیقه وقتی ایلوه کرده داور است و فوتبالبازان دسته رگریتاداس توپ رو به ثمر رسانیدند، اما این توپ با برکت الله نعمت الله زاده نوشته شد همچون خود گل، یعنی محض از پای او توپ وارد توری دروازه گردید. بعد ریگر صاحب 3 امتیاز گردید. اما اگر گوییم که در این بازی ریگر بهتر بود، هیچ این سخنهای ما جای ندارد. دسته برچی کم بود اما خوب بازی کرد. البته بازی خیلی جالب بود، تیز و تند بود. بازی اول همه وقت دشوار می شود. ما می فهمیدیم که بسیار بازی دشوار می شود، لیکن نمی دونستیم که تو این درجه می شود. این خیلی وضعیت ها می شوند که کارت سرخ می گیری، لیکن در یک بازی دو تا البته بسیار به نقشه های ما بسیار خلل رساند. لیکن به هر حال از بازی امروزه از جهت آمادگی جسمانی بازیگرانمون، از جهت رقابت پذیریشان در میدان که تا آخر رقابت کردند، گرچنده که یک چند لحظه بازی رو حتی 9 نفره بازی کردن، خوب میدان داری کردند، لیکن کمی در آخر دقت نرسید. اینم شاید از خسته حالی تاثیر خود رو رسوند. Очень тяжелая игра, победа далась очень тяжело, потому что забили на последней добавленной минуте, да. Ну, команда Барчи по сравнению с прошлым годом заметно изменилась, а команда очень серьезная, поэтому с ней будет играть очень тяжело. И я думаю, что сейчас на данный момент красивой игры я не ожидаю, потому что только чемпионат входит в свое это русло, да, и поэтому пусть будет 1-0 при плохой игре, ничего страшного. خب سبب چی بود که در رفت بازی که وقت برتری کلان در دسته رگریتاداس بود امکانات‌های استفاده نشدن، هجوم‌های زیاد، وضعیت‌های خطرناک، اما فرصت‌های استفاده نمی‌شد؟ Я думаю, немножко проблема есть в том, что где мы тренируемся сейчас, на каком поле мы тренируемся, и здесь тренироваться и играть на таком поле две большие разницы. Ну и плюс у нас Фрипонг в прошлом году получил красную карточку, и в этой игре я не смог освежить линию атаки, поэтому это тоже сказалось. به همین ترتیب دور اولی بازی‌های چمپیونات مملکت اوید به فوتبال در موسم نو به پایان رسید و در جمع بازی‌ها 13 مرتبه توپ وارد دروازه‌ها گردید. شماره مخلصان در ورزشگاه کم بود و در این باره آمار دسترس نشده است. در دوم روز 14 مارت آغاز می‌گردد. اسقاط با روشن رگریتاداس با استقلال، 15 مارت اولبو با استرافشان، قجان با وحش،
و 16 март حاصلات برچی و پنجشیر با کلوب مرکزی ورزشی ارتش به مسافه هم میروند. بینندگان گرامی، در همین جا برنامه نوی خود فوتبال بازی میلیون ها رو به پایان میرسونیم و با جمع همکارانم آرزوی رو دارم که همیشه شاد و پیروز باشید و به میدان فوتبال آیید. خیر تا بازید، خود را احتیاط کنید.